ҳоли одамо 45 кас и як карантинни зоная. Ин ҳама қадар кондитсионер барои ҳама қадар ҷои калон. Наихе одамо як кас касал бошам ба дигаро касал намешавад. 40 чанд одам айдаиҷа. Радио озодиёзи бепарто. Ина Фарух да ҳамҷа ховай бечора нав ай операция овардан бечора наихе ховай даиҷа. Ина чӣ ҳол доранд одамо? Фақат мепурсӣ меган хоҳен мо температурат ина ов ина ҳа инам қадар ов овардиян ба кружка ина чӣ ҳаста амҷа кружка нестай гирем ба чизе мегирем бигирем бихрена чирки оватак да бинен туфтестай стай ҳамаш анам хали ҷода дурои хрен мега одам ҷода касал шуда мебура даи хиники ина инамҷа ҳоҷатхонаша уна ҷода одамо хова инаму қадара шабу рӯз бояд бурои ки ба ҳоҷатхоная раси аҷои гарм гӯё мебурӣ ҳамурам гарм нест айтаи курпа мебурой айтаи курпа мебурой мебури хиникира иҷайно уже одамои соқ касал шидестан ҳама грипп температура ина ов нест собун чӣ хеле дидесен вапше гуфтаги калима нест ина дастурутуна чихе ина ҳоли ҳоҷатхонаҳош и карантинни зоная даҷа любой касал